Барои орунан саодату иқбол, барои озодӣ, барои истиқлол, барои ҳифзи сулҳ, барои оромӣ, барои шаъну ном алайҳи бадномӣ. Ба ҷон савганд меҳан, рамақ то ҳаст бар тан, кунам ҳифзат зи душман, эй ватан, эй ватан. Биёри шеру меҳр, саодату. Ассалому алайкум, бародарони азиз. Барои шумо канали беҳтаринро тавсия мекунам. Чӣ хел каналро ёфтан? Дар Ютуб даромада поисро зер мекунем, бо ҳарфҳои англисӣ менависем таҷики всего мира 08. Поисро сар медиҳем, аввалин шуда канал мебарояд. Дар канал даромада подписаться ва зангулачаро зер мекунем. Чӣ хеле ки мебинед, дар канал видеоҳои беҳтарин, қиссаҳои беҳтарин аз Диловар Сафаров, ҳама чизҳои тоҷикиро метавонед тамошо кунед дар ин канал. Раҳмати пешакӣ барои обуна шудан. Зинда бошед, дӯстон.